мавзеи дашти малаи ҷамоат диёти сӯҷина устодону донишҷӯёни донишгоҳи омӯзгоҳи тоҳистон дар шаҳри Панҷакент дар ҳамин минтақа ба корҳои баҳорӣ саҳроӣ машғуланд ва фориғ аз дарс ва дар рӯзҳои истироҳат инҷо омада бо мақсади самарадон истифода бурдани қитъаи замини ҷудошуда тадбирҳои зарурӣ меандешанд. назар ба иттилоъе ки аз раёсати кишоварзӣ гирифтем, инҷо 27 гектар замин ба ихтиёри донишгоҳи омӯзгоҳи тоҳистон дар шаҳри Панҷакент вогузор шуда буд. дар он боғ ташкил карда ҳамзамон картошкию сабзавот кишт менамоянд. раис шаҳр Холиқзода Абдухолиқ дар ҷараёни сафар ба ин минтақа якҷо бо раиси кумитаи замини вилояти Суғд Мухбира Қобилова бо ҷараёни кишти картошка шинос шуда ба устодону донишҷӯён барои саҳмгузорӣ дар таъмини амнияти озиқовории кишвар изҳори сипос намуд ва дар як вақт эҳротҳои хешро аз суст ҷараён доштани кишти картошка баён дошт. бояд тазаккур дод ки дар мавсими кишти картошка роҳбарияти донишкада аз техникаи замонавӣ истифода бурда захираи зарурии тухмиҳои хушсифатро омода намудааст. инҷо ҳоло зиёд кӯшиш ба харҷ дода мешавад ки эҳротҳои раис шаҳр Холиқзода Абдухолиқро ислоҳ намуда нақшаи кишти ин зироати барои таъмини амнияти озиқовори заруриро сари вақт таъмин намоянд ва ҳосили дилхор роёнанд.